сол дилам намешуд ки роз шабу дар бораи зиндагим як қиссатон кунам азоби кӯдакима азоби модарҷону азоби оилама ҳозир нақдон мекунам солҳои 1992 вақте ки майдаҳак бадемавата намедонистам чӣ гапай да берон намефаҳмидам барои чӣ метарсид мардам ваҷо мекардам мара ӯ ҳар рӯз да падвал да берун тирбаронӣ мегум омад соли нав падарҷон фақат ҳасти ту да хобам чӣ ба ҳамон рӯз ту монди да барам ҳайронам додовой мегум да хона меҳмона мебиём пеши падар мебинам тарсона отаҷон бигӯ кия ин меҳмоно чӣ ба да дастошон автомат рангида кино куҷо рафтӣ падарҷонам фироқат карда пазмонам ба фарёдам бирас модар ки дунё гашта зиндонам мара охирон бор нигоҳ карда ханди дӯзи автомат падарам да пеши ма ғалти чӣ ба дастон хунай чӣ ба падарам хобай дастон меларзитарам ай ҳаво борунай гирияҳои модар зиндагӣ бе падар мехостам қадди падар ай дунё равам ина вақти азоб вақти гирезагӣ чӣ кор кунемо бе падари раҳматӣ ҳар саҳар ай зарафшон ту аэропорт медидӣ фақат мардаҳон да таги пот мегем гирезем ҳама каса ба хӯрок мегем намешид ҳар рӯз мекарда халқа дурӯғ ман модарҷонам да барам хоҳаронам чӣ ба намемонад мора паридан ҳайронам зарафшон аэропорт аэропорт зарафшон зарафшон аэропорт дилам ай душанбе мон куҷо рафтӣ падарҷонам фироқат карда пазмонам ба фарёдам бирас модар ки дунё гашта зиндонам ба як азоб муғалтидем да помир хӯрок интернат намебароя ай дил ҳар саҳар да очират барои хлеб гирияҳои мара медид фақат дарахти бед ишкошим як димо шох дарада семо бо обратна хӯрок оқибат нофаҳмо як сол диреза як соли бераҳмӣ модарҷонам шид занаки касале ина да душанбе соли 94 сета хона доштему ҳозир мо бехонаем салом алек ма як салом мактаби 37 салом забони тоҷикие ки қариб ба ёдам рафт ай синфина москва кору бо дастойка дигару да универ ма мекунам стяжка давоми зиндагӣ ма кода дига солодома ки ту медонӣ чӣ ба дили ма намеша ором куҷо рафтӣ падарҷонам фироқат карда пазмонам ба фарёдам бирас модар ки дунё гашта зиндонам That's